салом, ман Рухшона, модари 4 фарзанд. дар мактаб то синфи 4 таҳсил кардам. хонаводаам алал хусус бародаронам розӣ набуданд ки ман таҳсиламро давом диҳам ва соҳиб маълумот гардам. баъдан маро ба шавҳар доданд. дар Тоҷикистон ягон кор надоштем ва тасмим гирифтем ки ҳамроҳи шавҳарам ба Русия равем. якҷоя кор мекардему пули коркардагиамонро ба ватан равон мекардем то хонае бисозем ва он ҷо зиндагӣ кунем. шавҳарам бисёр марди бадраш буд ва ин сабаб шуда бисёр ҷанҷол мекардем. зиндагии ман бо шавҳарам хуб набуд, чун якдигарфаҳмӣ набуд байни мо. ҷанҷолҳои доимӣ, шиканҷаи шавҳарам, хоҳиши зиндагӣ кардан ва лаззат бурдан аз зиндагиамро аз байн бурд. маро пайваста мезад, гапҳои қабеҳ мегуфт ва асабом то рафт харубтар мешуд. бори пас аз ҷанҷоли навбатиамон ман қаҳр намуда ба Тоҷикистон баргаштам ва шавҳарам маро талоқ намуд. фарзандонамро аз хонаи хуштоманам гирифта ба хонаи волидонам рафтам. дар хонаи падару модарам зиндагӣ кардан хело душвор буд, зеро онҳо нафақахӯр буданд. бо вуҷуди ин фарзандонам калон мешуданду онҳо хӯрок, либос ва дигар хароҷотҳоро талаб менамуданд. модарам маслиҳат дод ки ба Русия равам, пул кор кунаму шиками фарзандонамро сер кунам. вақте ки ман ба Русия рафтам, шавҳарам аз муҳоҷират баргашту фарзандонамро аз хонаи модарам гирифт ва нахост онҳоро ба ман баргардонад. дар Русия ман бисёр азоб кашидам, зеро ба забони русӣ ҳатто 2 калима гапро намедонистам. фарор шуда кор мекардам ки бештари вақт корам вазнин буд. ҳолатҳое буданд ки корфармоён маоши маро намедоданд. аз сабабе ки корҳои вазнин мекардам, дере нагузашта бемор шудам ва гурдаамро ҷарроҳӣ карданд. пас аз ин кори вазнинро анҷом дода наметавонистам. падарам ин ҳолатро фаҳмида маро ба хона даъват кард то табобат кунам ва фарзандонамро аз хонаи шавҳарам бигирам. вақте ман ба ватан баргаштам, хонаи шавҳарам рафтам. маро он ҷо қабул накарданд ва ҳатто зада пеш карданд. ба кӣ ва ба куҷо муроҷиат карданамро намедонистам. ман хело нотавон худро ҳис менамудам. фикр мекардам ки зидди ин хонавода коре карда наметавонам. аз ҳуқуқ ва қонунҳое ки занонро ҳимоя менамуданд бархурдор набудам. дар натиҷаи ғаму ғуссаи бисёр саломатиам рӯз то рӯз бад мешуд. табобат мегирифтам. падарам пасандозҳои худро ба ман дод то адвокат киро кунам. ман адвокатро киро кардам ва ӯ манфиатҳои маро пешбарӣ мекард. аз ҷиҳати равонӣ ман хело роҳ афтода будам. ба ман кӯмаки равонӣ лозим буд. аз дӯстам шунидам ки дар шаҳри Бохтар маркази буҳронии ғамхорӣ вуҷуд дорад ва кормандони он метавонанд ба ман кӯмак кунанд. аммо ман бовар надоштам. лекин вақте ки муроҷиат кардам, фаҳмидам ки онҳо метавонанд маро дастгирӣ намоянд ва ҳатто ҳамаи хизматрасониҳояшон ройгон аст. адвокати маркази буҳронии ғамхорӣ низ ба парвандаи ман ворид шуда манфиатҳои маро якҷоя ҳимоя мекарданд. кормандони марказ вақте ки фаҳмиданд ман муҳоҷири меҳнатӣ ҳастам, маро ба вохӯриҳояшон даъват карданд ки дар он занони зиёди муҳоҷир бо мушкилоти шабеҳи ман ширкат доштанд. маълум шуд ки онҳо дар якҷоягӣ бо муҳоҷирзанон доир ба мушкилотҳои занони муҳоҷири Осиёи марказӣ тадқиқот мегузарониданд. кормандони ғамхорӣ ба ман низ мақсад ва вазифаҳои тадқиқотро фаҳмонда доданд. ман яке аз аввалин заноне будам ки барои иштирок дар тадқиқот розӣ шудам. дар сессияҳо, семинар ва тренингҳо фаъолона иштирок мекардам. дар натиҷа ман куллан тағйир ёфтам. гӯё ман тамоман одами дигар шуда бошам. аз он зани заифу нотавон ман ба як зани қавӣ табдил ёфта, ба худ боварии бештар пайдо кардам. ҳатто дар мурофиаи додгоҳӣ ман аз ҳуқуқҳои худ дифоъ карданро наметарсидам. инро ҳатто шавҳарам ва наздиконаш пай бурданд. ман фаҳмидам гарчанде зан ҳам бошам, баробари шавҳарам ҳаққу ҳуқуқҳои худро дорам ва метавонам тарбияи фарзандонамро ба ӯҳдаи худам гирам. дар ниҳоят додгоҳ ба манфиати ман қарор қабул кард ки кӯдакон бо ман зиндагӣ кунанд. аммо мушкилотҳои ман дар ин ҷо тамом нашуданд. хонаеро ки бо шавҳарам якҷо сохта будем ба ман ва фарзандонам надоданд. акнун ман медонистам ба куҷо, ба кӣ муроҷиат кунам. боз ба адвокатам муроҷиат намудам ва ин бор низ ғолиб баромадам. тавонистам пули хонаро ситонам ва ба фарзандонам хона бихарам. акнун бо фарзандонам якҷоя зиндагӣ мекунем.
боварӣ дорам, ки дар Тоҷикистон занҳои мисли ман зиёданд, ки ҳуқуқҳои хешро намедонанд ё қонунҳое, ки занонро ҳифозат мекунад, бархурдор нестанд. Бояд байни аҳолӣ, алалхусус байни занҳо ҳарчи бештар вохӯриҳои иттилоотӣ гузаронида шавад, то дар ҳолати дучор шудан ба хушунати хонаводагӣ донанд ба куҷо муроҷиат кунанд.